салом подписчикон ва тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали Абдуллоев. имрӯз ба шумо тарзи скачат кардан аз любой сайт ба монанди YouTube, Facebook ва дигар сайтҳое ки аз онҳо скачат кардан душвор аст, аз ҳамон сайтҳо скачат карданро ба шумо нишон медиҳам. барои мо дар кор мешавад программаи Save From, ки ин программа дар Play Market нест, танҳо аз официални сайти худаш скачат кардан метавонед. ва барои ҳамин ба любой браузери дилхоҳ дохил шуда savefrom.net менависем. баъдам поёнтар меояд, дар ҳаминҷа savefrom.net help аст, яъне ки агар телефонҳои шумо русӣ бошад, savefrom.net помощник навиштаги ҳамуда зер мекунед, худшанҷа мебурад, загрузид мекунед, скачат мешавад. جای تو باشد سر چشمانمه، جای تو باشد سر چشمانمه، سرخ و سفیدم دمی خوبانمه، سبزی نرنگ آمده مهمانمه، سبزی نرنگ آمده مهمانمه. خوب программа скачать шид, установкаш мекунем. фақат ин ки вақти экрана запис кардана, намедонам телефони ман чӣ байхел боша, установка намекунад программаро. барои ҳамин ӯз ман видеоро мекушам. хуб, ман программаро установка кардам. акн медроем ба YouTube. рости гап, як бора ба шумо мехоҳам ки канали Тоҷик блога пешниҳод кунам. беҳтарин каналай, навкушодагиай, ям дар бораи ҳам телефон, программа ва ҳамхеле чиҳо гап мезанам ва клипҳои беҳтарин мепартоя. ссилкаш дар поёни видео ҳаст, бидурем подписатсия кунед ва номи канали мо бародара дастгирӣ кунед. мо мисол вақте ки видео намедроед, дар ҳаминҷа як тугмача аст барои поделитсия. болош намеҷихен, ҳаминҷа мебурояд ҳамаи программа бо ҳаминҷа Save From навистагиай. ҳоло зер мекунед як бор. чӣ хеле ки мебинед, худаш автоматически ссилкаро дар ҳамаи программа мемона. дар инҷа мебурояд мисолан download. ба ҷада вақте зер мекунед, качествоаш мебурояд. вақте ки мисолан качествои MP4 360 дар кор меҷихен ҳаминҷа ва ино болоне на короткӣ кардани ссилка одноклассники, яъне номи ҳамин видео скачат шидеста. хуб, ай дигар сайтҳо ҳам метавонем мисли ҳамин скачат кунем. мисол худаш ҳаминҷа навистагиай, дар кадом сайтҳо мешавад. мисол YouTube, Vimeo.com, 7loads, Смотри, Яндекс.Видео, Facebook, Одноклассники, ВКонтакт, чанд телеканалҳои Россия. хуб, аз бисёри сайтҳо скачат кардан мешавад. беҳтарин программаи барои скачат кардан. ин буд видеои имрӯзаи мо. то видеои дигар дар паноҳи худо бошед.